салом дӯстон, айни замон дар 33 микрорайон қарор дорем, назди бозорча. Аз ин тараф худи бозорчаи 33 микрорайон ва дар ин тараф бошад раёсати БДА. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 4 ошуна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар дуюм ошунааш ҷойгир аст. Ман ҳамин хона ворид мешавам. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад. Духонагаи пурра дар дуюм ошунаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад дӯстони азиз. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино қарор дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, балкон аст. Дар ин ҷо бошад ду ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар аввалин навор қайд кардем, хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Яъне қолинҳо, пардаҳоя мебаранд дӯстони азиз, телевизороя, қати яхдону мошини ҷумашӯӣ мебаранд. Лекин ман ҳамин кондитсионер мисол меистад, баъзе шкафҳо меистанд, ҳамашонро ба шумо нишон медиҳем. ва хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. Якчандта мактабҳои ҳам давлатӣ, ҳам шахсӣ, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, бозорчаи 33, бозорчаи 32 микрорайон, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Бениҳоят минтақаи хуб аст. яке аз беҳтарин минтақаҳои шаҳри Душанбе. Дар бино отопление ҳаст дӯстони азиз. ин ҳоҷатхона, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. термосам ҳаст. ва ин бошад ҳаммом. дар ин ҷо дӯстони азиз, ошхона, ман ҳамин мошини ҷумашӯиро бо яхдон мебарам дӯстони гиромӣ. кухни гарнитур бошаду ман ҳамин шкаф бе телевизор меистад. нархи хона бошад $65,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.